Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин шоҳ Баҳроми Гурро аз Ҳиндустон ба Эрон овардем, мардумро аз дидори ӯ шод кардем ва кишварро аз адлу додаш обод. Шоҳи Ҳиндустон Шангул, ки хусури шоҳ Баҳром шуда буд, ба дидани духтараш Сапенуд ба Эрон омад ва 2 моҳро дар он ҷо ба дидору шикор сипарӣ намуд. Ба ҳиммату ҳикмат ва қудрату давлати шоҳи Эрон тан дод ва васиятнома навишт, ки бигзор пас аз ӯ қаламраваш зери итоати Баҳромшоҳ бошад. Дар ин миён ситорашиносон умри Баҳромро 3-20 фол заданд ва ӯ омода ба фарҷоми кору рӯзгори хеш бештар ба адлу дод кӯшид, кеҳону меҳонро бо чашми навозиш дид, ба тавонгару нотавон аҳли дафтару лашкар фаровон ганҷҳо бахшид, ба ҳамагон аз адлу дод ва яздонпарастии зиёд пандҳо дод. Дар анҷом тоҷро бар писараш Яздигурд супурд ва равони равшан бари ҷонофарин бурд. Шунавандаҳои арҷманд, дар пайгирии анъанаи дерини қироати гуфтаҳои бузургон дар васфи Фирдавсӣ ва шоҳномаи безаволаш, дар ҳамин ҷо пораеро аз як шеъри шоири машҳури Эрон Муҳаммад Ҳусайни Шаҳриёр ба самъатон мерасонем. Мисли Фирдавсӣ одаме ки Худой дар сухан шофарида беҳамтой, он ки чун ӯ ба шеър нобиға нест, гӯ Худои сухан муболиға нест. Он ки озодагӣ аз ӯ зодааст, дарси меҳанпарастӣ ӯ додааст. Он ки моро забони баста кушуд, порсиро равони нав бахшуд. Ва инак барои шунавандаҳои азиз дари гуфтори нав боз ва ҳикояти подшоҳии писару набирагони Баҳроми Гур оғоз мекунем. Гӯяндаҳо Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Гулрухсори Сафӣ, Назри Яздонӣ, Абдурашид Хуҷамқулов ва Камина. Подшоҳии Яздгирд писари Баҳроми Гур 18 сол буд. Бар тахт нишастани Яздгирд ва андарз кардан ба сардорон. Чу шуд подшоҳ бар ҷаҳон Яздгирд, сипоҳи парокандаро кард гирд. Нишастам пас мӯбадону радон, бузургону солорфаш бихрадон. Ҷаҳонҷӯй бар тахти заррин нишаст, дари ранҷу дасти бадиро бубаст. Нахустин чунин гуфт, кӯ аз гуноҳ برآسود ایمین شد از کینه خواه. هر آن کس که دل تیره دارد ز رشک، مر آن درد را دیو باشد پزشک. که رشک آورد آز و کرم و نیاز، دژآگاه دیو بود کینه ساز. مر آن چیز کانت نآید پسند، مکن هیچ کس را بدان دردمند. مدارا خرد را برادر بود، خرد بر سر دانش افسر بود. به جای کسی گر تو نیکی کنی، مزن بر سرش تا دلش نشکنی. چو نیکی کنش باشی و بردبار، نباشی به چشم خردمند خوار. اگر بخت پیروز یاری دهد، مرا بر جهان کامگاری دهد. یکی دفتری سازم از راستی، که نپذیرد آن کژی و کاستی. همی داشت یک چند گیتی بداد، زمانه بدو شاد و او نیز شاد. به هر سو فرستاد بی مر سپاه، همی داشت گیتی ز دشمن نگاه. 10 و 8 بگذشت سال از برش، بنالید چون تیره گشت افسرش. بزرگان و دانندگان را بخواند، بر تخت زرین به زانو نشاند. چنین گفت کاین چرخ ناپایدار، نه پرورده داند نه پروردگار. به تاج گرانمایگان ننگرد، شکاری که یابد همی بشکرد. کنون روز من بر سر آمد همی، به نیرو شکست اندر آمد همی. سپردم به هرمز کلاه و نگین، همان لشکر و گنج و ایران زمین. همه گوش دارید و فرمان کنید، ز فرمان ما رامش جان کنید. اگر چند پیروزی با فر و یال، ز هرمز فزون است چند بسال. ز هرمز همی یابم آهستگی، خردمندی و شرم و شایستگی. بگفت این و یک هفته زان پس بزیست، برفت و برو تخت چند گریست. اگر 100 بمانی اگر 25، بباید رفتن ز جای سپنج. هر آن چیز کاید همی در شمار، سزد گر نخوانی ورا پایدار. Подшоҳии Ҳурмуз, писари Яздигард, 1 солу 1 моҳ буд. Бар тахт нишастани Ҳурмуз ва ситадани тоҷи ӯро бародараш Пирӯз. Чу Ҳурмуз баромад ба тахти падар, ба сар барниҳод он каи тоҷи зар. Ту Пирӯзро вижа гуфтӣ зи хашм, ҳаме оби рашк андар омад ба чашм. Сӯи шоҳ ҳайтол шуд ногаҳон, або лашкару ганҷу чанде меҳон. Чағонӣ шаҳе буд Фағониш ном, ҷаҳонҷӯю бо лашкару ганҷу ком. Фағонишро гуфт, ки эй некхоҳ, ду фарзанд будем зебои гоҳ. Падар тоҷи шоҳӣ ба кеҳтар супурд, чу бедодгар буд супурду бимурд. Чу лашкар диҳӣ мар маро ганҷ ҳаст, салеҳу бузургиву нерӯи даст. Чағонӣ бадӯ гуфт: коре равост, ҷаҳондор ро ҳам писар подшост. Ба паймон супорам сипоҳи туро, намоям сӯи дод роҳи туро. Ки бошад маро Тирмизу Висагирд, ки худ аҳд ин дорам аз Яздгирд. Бадӯ гуфт Пирӯз: коре ту рост, фузун зон ҳама подшоҳӣ турост. Бадӯ дод шамшерзан 30,000. зи ҳайтолиён лашкари номдор. Сипоҳе биёвард пирӯз шоҳ, ки аз гард торик шуд чархи моҳ. Баровехт бо Ҳурмузи шаҳриёр, фаровон набардошт он корзор. Саранҷом Ҳурмуз гирифтор шуд, ҳама тоҷҳо пеши ӯ хор шуд. Чу Пирӯз рӯи бародар бидид, дилаш меҳру пайванди ӯ баргузид. Бишуд тез, бигрифт дасташ ба даст, бифармуд то борагӣ барнишаст. Фиристод бозаш ба айвони хеш, бар ӯ хонд он аҳду паймони хеш. Бадӯ гуфт Ҳурмуз, ки Яздон сипос, ки доно бувад марди яздоншинос, ки аз ман бародар ситад тоҷу тахт, ки Пирӯзро бод пирӯз бахт. Подшоҳии Пирӯз, писари Яздгирд, 11 солу 4 моҳ буд. Бар тахт нишастани Пирӯз ва хушкӣ 7 сол афтоданд бар замини Эрон. Зи Ҳурмуз чу Пирӯз дилшод шуд, равонаш зи андеша озод шуд. Биёмад, ба тахти кайӣ барнишаст, чунон чун бувад шоҳи яздонпараст. Нахустин чунин гуфт бо меҳтарон, ки эй пурҳунар, бо гуҳар сарварон, ҳаме хоҳам аз довари бениёз, ки бошад маро зиндагонӣ дароз, ки кеҳтар ба кеҳ дораму меҳ ба меҳ, фаровон хирад бошаму рӯзбеҳ. Сари мардумӣ бурдборӣ бувад, сабуксар ҳамеша ба хорӣ бувад. Сутуни хирад доду бахшоиш аст, дари бахшиш ӯро чу ороиш аст. Забон чарб гӯяндагӣ фарри ӯст, далериву мардонагӣ парри ӯст. Ҳар он номвар, кӯ надорад хирад, зи тахти бузургӣ куҷо бархӯрад? Хирадманд ҳам низ ҷовид нест, фарре бартар аз фарри Ҷамшед нест. Чу тоҷаш ба моҳ андар омад, бимурд, нишасти кайӣ дигареро супурд. Намонад бар ин хок ҷовид кас, зи ҳар бад ба Яздон паноҳеду бас. Ҳаме буд як сол бо доду панд, хирадманду аз ҳар баде бегазанд. Зи тангӣ ба ҷӯй об чун мушк шуд, дигар сол рӯи ҳаво хушк шуд. Се дигар ҳамон буду чорум ҳамон, зи хушкӣ набуд ҳеҷ кас шодмон. Ҳаворо даҳон хушк чун хок шуд, ба ҷӯй андарун об тарёк шуд. Зи бас мурдани мардуму чорпой, пайеро набуд бар замин низ ҷой. Шаҳаншоҳи Эрон чу дид он шигифт, хироҷу газет аз ҷаҳон баргирифт. Ба ҳар шаҳр канбор будаш ниҳон, бибахшид бар кеҳтарону меҳон. Хурӯше даромад зи даргоҳи шоҳ, ки эй номдорони бо дастгоҳ, ғала ҳарчи доред бипироганед, зи динори Пирӯз ганҷ оганед. Ҳар он кас, ки дорад ниҳонӣ ғала, вагар гову гар гӯсфанди яла, ба нархе фурӯшад. Ки ӯро ҳавост, ки аз хӯрданӣ ҷонҳо бенавост. Ба ҳар кордореву худкомае фиристод тозон яке номае, ки анборҳо баркушоянд боз ба гетӣ бар он кас ки ҳасташ ниёз. Касе кӯ бимирад зи ноёфти нон, зи барнову аз пирмарду занон, бирезам зи тан хуни анбордор, ки ӯ кори Яздон гирифтааст хор. Бифармуд то хона бигзоштанд, ба дашт омаданд, даст бардоштанд. Ҳаме босмон андар омад хурӯш, зи бас мӯяву зориву дарду ҷӯш. Зи кӯҳу зи ҳомуну аз дашту ғор, зи Яздон ҳаме хостанд зинҳор. Бар ин гуна то 7 сол аз ҷаҳон надиданд сабзӣ киҳону меҳон. Ба ҳаштум биомад маҳи фарвадин, баромад яке абри бо офарин. Ҳаме дур борид дар оби хушк, ҳаме омад аз бӯстон бӯи мушк. Пур аз жола дар чанги гулбун қадаҳ, ҳаме тофт аз чарх қавси қузаҳ. Замона бираст аз бади бадгумон, ба ҳар ҷой бар зеҳ ниҳода камон. Ҷанги Пирӯз бо турониён. Чу Пирӯз аз он рӯзи тангӣ бираст, ба ором бар тахти шоҳӣ нишаст. Яке шорсон кард Пирӯз ром, бифармуд кӯро ниҳоданд ном. Ҷаҳондори гӯянда гуфт ин рай аст, ки ороми шоҳони фаррухпай аст. Дигар кард бодони Пирӯз ном, ҳама ҷойи шодиву орому ком. Ки акнунш хони ҳаме Ардабайл, ки Қайсар бадӯ дорад аз дод майл. Чу ин бумҳо яксар обод кард, дили мардуми пурхирад шод кард. Дирам дод то лашкари номдор, сӯи ҷанги туркон баророст кор. Бадон ҷанг Ҳурмуз будаш пешрав, ҳамӣ рафт бо корсозони нав. Қубод аз паси пушти Пирӯз шоҳ, ҳамӣ ронд чун бод лашкар ба роҳ. Ки Пирӯзро пок фарзанд буд, хирадманду шохе баруманд буд. Балош аз бари тахт биншаст шод, ки кеҳтар писар буд бо фарру дод. Яке порсо буд бас номдор, ки сархобш хондӣ ҳамӣ шаҳриёр. Бифармуд Пирӯз кедар бибош, чу дастури покиза пеши балош. Сипаҳро сӯи ҷанги туркон кашид, ҳамӣ тоҷу тахти бузургон кашид. Ҳамӣ ронд бо лашкару ганҷу соз, ки пайкор ҷӯянд бо хушнавоз. Нишоне ки Баҳроми ял карда буд, зи пастӣ баландӣ бароварда буд. Навишта яке аҳди шоҳаншаҳон, ки аз турку эрониён дар ҷаҳон. Касе зин нишон ҳеҷ барнагзарад, на аз руд берун ба пай наспарад. Чу Пирӯзи шеравжан он ҷо расид, нишон кардаи шоҳи Эрон бидид. Чунин гуфт яксар ба гарданкашон, ки бар пеши туркон бар ин ҳам нишон. Манора барорам ба шамшеру ганҷ, зи ҳайтол то кас набошад баранҷ. Чу бошад манора ба пеши тарак, бузургон ба пеши ман оранд чак. Бигӯям ки ин кард Баҳроми Гур, ба мардӣ-ву доноӣ-ву фарру зӯр. Намонам ба ҷои пайи хушнавоз, ба ҳайтол турк аз нишебу фароз. Номаи Хушнавоз ба Пирӯз. Чу бишнид фарзанди хоқон, ки шоҳ зи Ҷайҳун гузар кард худ бо сипоҳ, ҳаме бишканад аҳди Баҳроми Гур. Бар ин буму бар тоза шуд ҷангу шӯр. Дабири ҷаҳондидаро Хушнавоз бифармуд, то шуд бари ӯ фароз. Яке нома бинвишт бо офарин зи додор бар шаҳриёри замин. Чунин гуфт, каз аҳди шоҳони дод ба гурдин нахонамд хусравнажод. На ин буд расми ниёкони ту, гузида ҷаҳондору покони ту. Чу паймони озодагон бишканӣ, нишони бузургон ба хок афканӣ. Маро низ паймон бибояд шикаст, ба ночора бурдан ба шамшер даст. Ба нома зи ҳар кораш огоҳ кард, басе ҳадя бо нома ҳамроҳ кард. Саворе сарояндаи сарфароз ҳами рафт бо номаи Хушнавоз. Чу он нома бархонд Пирӯз шоҳ, барошуфт аз он номвар пешгоҳ. Фиристодаро гуфт: бархезу рав, ба наздики он марди бемоя шав. Бигӯяш, ки то пеши руди Тарак шуморо фиристод Баҳром Чак. Кунун то лаби руди Ҷайҳун турост, баландиву пастиву ҳомун турост. Ман инак биёрам сипоҳи гарон, сарафроз гурдону ҷанговарон. Намонам ҳаме сояи Хушнавоз, ки бошад ба рӯи замин бардароз. Фиристода омад ба кирдори гард, шунида суханҳо ҳама ёд кард. Чу гуфтор бишниду нома бихонд, сипоҳи парокандаро барнишонд. Биёвард лашкар ба дашти набард, ҳамон аҳдро бар сари найза кард, ки бистуд ниёяш зи Баҳром шоҳ, ки Ҷайҳун миёнҷист моро ба роҳ. Яке марди бинодили чарбгӯй зи лашкар гузин кард бо обрӯй. Баду гуфт: наздики Пирӯз рав, ба чарбӣ сухан гӯву посух шунав. Бигӯяш, ки аҳди ниёи туро, баландахтару раҳнамои туро ҳаме бар сари найза пеши сипоҳ биёрам, чу хуршеди тобон ба роҳ. Бадон то ҳар он кас, ки дорад хирад, ба маншури он додгар бингарад. Маро офарин бар ту нафрин бувад, ҳамон номи ту шоҳи бедин бувад. На Яздон писандад, на яздонпараст, на андар ҷаҳон мардуми зердаст, ки бедод ҷӯяд касе дар ҷаҳон, бупечад сар аз аҳди шоҳаншаҳон. Ба доду ба мардӣ чу Баҳром шоҳ касе низ нанҳод бар сар кулоҳ. Бар ин бар ҷаҳондор Яздон гувост, ки Ки ӯро гуво хостӣ носазост. Ки бедод ҷӯйи ҳаме ҷанги ман, чунин бо сипаҳ карда оҳанги ман. Набошӣ дар ин ҷанг пирӯзгар, наёбӣ ҳамон захтари нек бар. Аз ин пас нахоҳам фиристод кас, бадин ҷанг яздон маро ёр бас. Фиристода бо нома омад чу гард, суханҳо ба пирӯз барёд кард. Чу бархонд он номаи хушнавоз, пур аз хашм шуд шоҳи гарданфароз. Фиристодаро гуфт чандон сухан, нагӯяд ҷаҳондида марди куҳан. Гар аз чоч як пай ниҳи пеши руд, ба нӯки синонат фиристам дуруд. Фиристода омад бари хушнавоз, фаровон сухан гуфт бо ӯ бароз. Ки наздики пирӯз тарси худой, надидам набудаш касе раҳнамой. Ҳама кинаву ҷанг ҷӯяд ҳаме, ба фармони яздон напӯяд ҳаме. Чу бишнид аз ӯ он сухан хушнавоз, ба яздон паноҳиду бурдаш намоз. Чунин гуфт ке довари дод пок, туи офаринандаи боду хок. Ту донӣ ки пирӯзи бедодгар, зи баҳром бартар надорад ҳунар. Суханҳои бедод гӯяд ҳаме, бузургӣ ба шамшер ҷӯяд ҳаме. Пайи ӯ зи рӯи замин баргусел, на нерӯш бодо, на дониш, на дил. Ба гирди сипаҳ дар яке канда кард, сарашро бипӯшиду оганда кард. Каманде фурӯ бурда болои ӯ, сараш 20 раш буд ба паҳнои ӯ. Чу ин карда шуд номи яздон бихонд, зи шаҳри Самарқанд лашкар биронд. Афтодани пирӯз ба чоҳ ва кушта шудан. Аз ин рӯй пурбим дили хушнавоз, чунин то бари канда омад фароз. Ваз он рӯй саргашта пирӯз шоҳ, ҳаме тохт бо хормоя сипоҳ. Баромад зи ҳар ду сипаҳ буқу кӯз, ҳаво шуд зи гарди сипаҳ обнӯз. Чунон тирборон шуд аз ҳар ду рӯй, ки чун об хун андар омад ба ҷӯй. Ҳамон гоҳ чун гард пирӯз шоҳ, ҳаме ронд бо гурзу румӣ кулоҳ. Чу омад ба наздикии хушнавоз, сипаҳдори туркон аз ӯ гашт боз. Инонро бипечиду бинмуд пушт, паси ӯ сипоҳ андар омад дурушт. Барангехта бора пирӯз шоҳ, ҳаме тофт бо хормоя сипоҳ. Ба канда дарафтод бо чанд мард, бузургону шерони рӯзи набард. Чу нарсӣ бародаршу Фаррух Қубод, бузургону шоҳони фаррухнажод. Бар ин сон нагун шуд сари ҳафт шоҳ, ҳама номдорони зарринкулоҳ. Ваз он ҷойгаҳ шоддил хушнавоз, ба наздикии канда омад фароз. Баровард аз он канда ҳар кас ки зист, ҳаме тахт бар бахти эшон гирист. Шикаста сару пушти пирӯз шоҳ, сари номдорони бо тоҷу гоҳ. Зи шоҳон набуд зинда кас ҷуз Қубод, шуд он лашкару подшоҳӣ ба бод. Ҳаме ронд бо коми дил хушнавоз, сарафроз бо лашкари размсоз. Ба тороҷ дод он сипоҳу буна, на кас майсара дид, на маймана. Аз эрониён чанд бурданд асир, чӣ афканда бар хоки тира ба тир. Набояд ки бошад ҷаҳонҷӯй зуҳд, дили зуҳд бо хоки тира аст ҷуфт. Чунин ояд ин чархи нопойдор, Чи бо зердасту чи бо шаҳриёр. Бипечонад он ро ки худ парварад, агар беҳуш аст аз сутуни хирад. Набонад бар ин хок ҷовид кас, туро тӯша аз ростӣ боду бас. Чу бигзашт бар канда бар хушнавоз, сипоҳаш шуд аз хоста бениёз. Ба оҳан бубастанд пои Қубод, зи тахту нажодаш накарданд ёд. Чу огоҳӣ омад ба Эрон сипоҳ, аз он кандаву разми пирӯзшоҳ, хуруше баромад зи кишвар ба дард, аз он шаҳриёрони озодмард. Чу андар замон ин сухан гашт фош, фуруд омад аз тахти заррин Балош. Ҳама мӯи шоҳона аз сар биканд, ҳаме рехт бар тахт хоки нажанд. Сипоҳиву шаҳрӣ ба Эрон ба дард, зану марду кӯдак ҳаме мӯя кард. Ҳама канда мӯю ҳама хастарӯй, ҳама шоҳгӯю ҳама шоҳҷӯй. Нишаста ҳама бо ғаму андӯҳон, дар андешаҳо кеҳтарону меҳон, ки то чун биронанд аз Эрон замин, гурозанда бинанд аз он дашти кин. Подшоҳии Балош писари Пирӯз 5 солу 1 моҳу 6 рӯз буд. Андарз кардани Балош эрониёнро. Чу биншаст бо сӯг моҳи Балош, сараш пур зи гарду рухаш пурхарош, сипоҳ омаду мӯбади мӯбадон, ҳар он кас ки буд аз раду бихрадон. Фаровон бигуфтанд бо ӯ зи панд, суханҳо ки буди варо судманд. Бар он тахти шоҳиш биншонданд, басе зарру гавҳар барафшонданд. Чу биншаст бар гоҳ, гуфт: «Эй радон, биҷӯед ройи дили бихрадон. Шуморо бузургист наздики ман, чу равшан шавад кори торики ман. Ба гетӣ ҳар он кас ки некӣ кунед, бикӯшед то ройи мо нашканед. Ҳар он кас ки бад бошаду бадсигол, ки хоҳад шудан шоҳи худро ҳамол, нахустин ба пандаш тавонгар кунем, чу напзирад аз хунаш афсар кунем. Ҳар он гаҳ каз ин лашкари дарпараст биналад бари мо яке зердаст, дили марди бедодгар бишканем, ҳаме беху шохаш зи бун барканем. Мабошед густох бо подшоҳ, ба вижа касе кӯ бувад порсо, ки ӯ гоҳ заҳр асту гаҳ пойзаҳр, ту ҷӯянда тарёк аз заҳр баҳр. Зи гетӣ ту хушнудии шоҳ ҷӯй, машав пеши тахташ магар тозарӯй. Чу хашм оварад шоҳ, пӯзиш гузин, ҳаме хон ба бедоду дод офарин. Ҳар он гаҳ ки гӯйӣ ки доно шудам, ба ҳар донише бар тавоно шудам, чунон дон ки нодонтарӣ он замон, машав бар тани хеш бар бадгумон. Агар кор бандед панди маро, сухан гуфтани судманди маро, зи шоҳони донанда ёбید گنج، کسی را ز دانش ندیدم برنج. بر او مهتران آفرین خواندند. ز دانایی او فرو ماندند. بگفتند یک با دگر آن سپاه، که زین شاه رخشنده شد تاجگاه. ز دیدار او چشم بد دور باد، تن بدسگالانش رنجور باد. برفتند خشنود از ایوان اوی، به یزدان سپرده تن و جان اوی. پر از مهر دلها، زبان پر ثنا، که جاوید باد این چنین پادشا. Номанавиштани Суфарой ба Хушнавоз. Бадон гаҳ ки Пирӯз шуд сӯи ҷанг, яке паҳлавон ҷуст бо рою санг, ки бошад нигаҳбони тахту кулоҳ, Балоши ҷавонро шавад некхоҳ. Бадон кор шоиста шуд Суфарой, яке моявар буд покизарой. Ҷаҳондида аз шаҳри Шероз буд, сипаҳбаддилу гарданафроз буд. Ҳамун марзбон буд ба Кобулситон, ба Бусту ба Ғазнину Зобулситон. Чу огоҳӣ омад сӯи Суфарой, зи Пирӯзи берою бераҳнамой, зи мижгон сиришкаш ба рух барчакид, ҳама ҷомаи паҳлавӣ бардарид. Зи сар баргирифтанд гурдон кулоҳ, ба моҳе нишастанд бо суги шоҳ. Ҳаме гуфт бар кинаи шаҳриёр, Балоши ҷавон чун бувад хостор. Бидонист, кон кор бесуд гашт, сари тоҷи шоҳӣ пур аз дуд гашт. Сипоҳи парокандаро гирд кард, бизад кӯсу аз дашт бархост гард. Фароз омадаш теғзан 100 000, ҳама размҷӯю ҳама кинадор. Дирам доду он лашкар обод кард, дили мардуми кинавар шод кард. Фиристодае хост ширинзабон, хирадманду бедору равшанравон. Яке нома бинвишт пурдоғу дард, ду дида пур аз хуну рухсора зард. Ба нома дарун пандҳо кард ёд зи Ҷамшеду Кайхусраву Кайқубод. Вазон пас фиристод назди Балош, ки шоҳо, ту аз марг ғамгин мабош, ки ин дард ҳар кас бихоҳад чашид, шикебоиву сабр бояд гузид. Зи бод омада боз гардад ба дам, яке дод хонадшу дигар ситам. Кунун ман ба дастурии шаҳриёр бисечам бадин кинавар корзор, ки аз кинаи хуни Пирӯзшоҳ бинолад зи чархи фалак хуру моҳ. Фиристода зин рӯй бардошт пой, вазон рӯй гирён бишуд Суфарой. Биёрост лашкар чу паррон тазарв, биомад зи Зобулситон сӯи Марв. Яке мард бугзид бедордил, ки оҳиста дорад ба гуфтор дил. Нависандаи номаро гуфт: хез, ки омад сари хомаро растахез. Яке нома бинвис зи Хушнавоз, ки эй бехирад рӯбаҳи девсоз, гунаҳгор кардӣ ба Яздон танат, шавад мӯягар бар ту пироҳанат. Кӣ кард он чӣ кардӣ ту, эй бевафо? Бубинӣ кунун дуди теғи ҷафо. Бикуштӣ ҷаҳондорро бегуноҳ, наберӣ ҷаҳондор Баҳромшоҳ. Яке кини нав сохтӣ дар ҷаҳон, ки он кина ҳаргиз нагардад ниҳон. Чаро пеши ӯ чун саги чоплус нарафтӣ, чу бархост овои кӯс? Ниёи ту зин хонадон зинда буд, падар пеши Баҳром чун банда буд. Ман инак ба Марв омадам кинаҷӯй, намонам зи ҳайтолиён рангу бӯй. Асирону он хоста ҳар чӣ ҳаст, каз ин размгаҳ омадастат ба даст, ҳама боз хоҳам ба шамшери кин, ба Марв оварам хоки Туронзамин. Намонам ҷаҳонро ба фарзанди ту, на парвардаву хешу пайванди ту. Ба фармони Яздон бибурам сарат, зи хун ҳамчу дарё кунам кишварат. Шави зери пои сипоҳам табоҳ, ба Яздон равонат бувад додхоҳ. Фиристода бо номаи Суфарой биомад чу шери диловар зи ҷой. Чу ошуфта омад бари хушнавоз, бишуд пеши тахту набурдаш намоз. Бадӯ дод пас номаи Суфарой, сарафрози лашкар бипардахт ҷой. Нависандаи номаро доду гуфт, ки пинҳон бигӯй он чи хуб асту зуфт. Ба меҳтар чунин гуфт марди дабир, ки ин нома пуртеғу гурз асту тир. Шикаста шуд он марди ҷангозмой аз он пурсухан номаи Суфарой. Ҳам андар замон зуд посух навишт, сухан ҳар чӣ буд андарун хубу зишт. Нахустин чунин гуфт, каз кирдгор битарсему аз гардиши рӯзгор, ки ҳар кас ки будааст яздонпараст, наёвард бар аҳди шоҳон шикаст. Фиристодамаш номаи пандманд, дигар аҳди он шаҳриёри баланд. Бар ӯ хор буд он чӣ гуфтам сухан, на андешаи рӯзгори куҳан. Чу ӯ кинавар гашту ман чораҷӯй, сипаҳро чу рӯй андар омад ба рӯй, ба пирӯз бар ахтар ошуфта шуд, на бар коми мо шоҳи ту кушта шуд. Чу бишкаст паймони шоҳони дод, набуд аз ҷавониш як рӯз шод. Наёмад писанди ҷаҳонофарин, ту гуфтӣ ки бигрифт пояш замин. Ҳар он кас ки аҳди ниё бишканад, сари ростиро ба пай афканад, чу пирӯз бошад ба дашти набард, фитода ба гирд андарун пурзигард. Гарои туро он ҳам оростааст, на ганҷу на ҷанговарам костааст. Фиристода бо нома тозон зи ҷой, ба як ҳафта омад сӯи Суфарой. Чу бархонд он номаро паҳлавон, ба дашном букшод гӯё забон. Зи майдон хурӯшидани говдум шуниданду овози рӯинахум. Ба кашмеҳан овард чандон сипоҳ, ки хуршед бар чарх гум кард роҳ. Бар ин ҳамнишон руд бугзоштанд, ҳама роҳро хона пиндоштанд. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.